салом дӯстон, ҳамватанон ва ҳамзабонони азиз. Хостем баҳри шумо якчанд донистаниҳои ҷолиби дунёро манзур гардонем. умедворем ба шумо писанд хоҳад омад. оё медонистед, ки феврали соли 1865 танҳо замоне буд, ки моҳ пурра нашуд? оё медонистед, ки ба ҳисоби миёна ҳар як фард 1140 бор дар як сол бо телефон суҳбат мекунад? оё медонистед, ки хирси сафед агар рӯи ду по рост истад, ҳудуди 3 метр аст? оё медонистед, ки дар забони англисӣ кӯтоҳтарин ҷумлаи пурра I am аст? оё медонистед, ки чиниҳое, ки англисӣ медонанд, аз амрикоиҳое, ки англисӣ суҳбат мекунанд, зиёдтар аст? оё медонистед, ки агар як моҳии сурхро дар як утоқи торик қарор диҳед, оҳиста оҳиста ранги моҳӣ сафед мешавад? оё медонистед, ки дар казиноҳои қиморбозии Лос-Вегас ҳеҷ соате вуҷуд надорад? оё медонистед, ки зарофаи нав ба дунё омада қаддаш 2 метр аст? оё медонистед, ки занбури асал 5 то чашм дорад? оё медонистед, ки мурча дар микроволновка зинда мемонад? ташаккури зиёд, ки ин видеоро тамошо кардед. Агар ба шумо писанд омад, лайк гузоред ва узви канали мо шавед. зангуларо фаромӯш накунед, то ки аз видеоҳои баъдӣ огаҳ шавед. ҳар куҷое ки бошед, худо нигаҳдор ва мададгоратон бошад.